Суол: чаро намоз намехонӣ? Чаро намоз намехонӣ? Бале, бидуни муқаддима мегам, бидуни муқаддима мегам: чаро намоз намехонӣ? Чаро? Оё маънои намозро медонӣ? Бародарам ва хоҳарам, сухани ман мутаваҷҷеҳи касоне ки ба Худо ва паёмбараш имон надоранд нест. Суханам мутаваҷҷеҳи касонест, ки мегӯянд: «Ла илаҳа иллаллоҳ, Муҳаммадур расулуллоҳ». Суханам мутаваҷҷеҳи фарди мукаллаф, болиғ, оқил, ки садои азонро мешунавад ва ҳеҷ монеъе барои намоз хондан надорад. Суханам мутаваҷҷеҳи ин афрод аст. Чаро намоз намехонӣ? Фақат як суол аз шумо мепурсам: чаро намоз намехонед? Рӯзе ки дар баробари Парвардигори Мутаол қарор мегирӣ, чӣ хоҳӣ гуфт? Худованди Мутаол рӯзи 5 мартаба шуморо мухотаб қарор дода ва мегӯяд: «Биштобед ба сӯи намоз, биштобед ба сӯи растгорӣ». Ва дар намози фаҷр ҳушдори дигаре низ бар ин ду афзуда аст, ки намоз беҳтар аз хоб аст. Аммо бо вуҷуди тамоми инҳо боз ҳам афроде ҳастанд, ки намоз намегузоранд. Воқеан дардовар аст, намоз намехонанд. Намоз, намоз, намозро барпо доред ва бо бардаҳои худ ба хубӣ рафтор кунед. Инҳо охирин калимоте буд, ки бар забон овард Расули Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам. Намоз нури чеҳра аст, нури қалб аст ва нури зиндагӣ аст. Тамоми ресмонҳо пӯсида мешаванд, магар ресмони намоз, магар ресмони намоз. Бародарам ва хоҳарам, мавозиб бош, ки ресмон миёни худ ва Парвардигорат ро пора накунӣ. Намоз дарвозаест, ки ҳамеша боз аст. Тамоми дарҳо мепӯсанд, магар ин дар. Пас онро набанд, пас онро набанд. Гумон макун, ки агар садақа бидиҳӣ, аммо намоз нахонӣ, садақотат бароят мусмири самар хоҳад шуд. Хоҳарам, гумон макун, ки риояти ҳаё ва иффатат бо вуҷуди бенамозият ба ту суде мерасонад. Намоз қабл аз ҳар чиз, баъд аз ҳар чиз ва ҳамроҳ бо ҳар чиз аст. Намоз ризқу рӯзӣ меоварад ва мӯҷиби ҷалби манфиат аст. Инсонро аз зиштӣ боз дошта ва тамоми хайри дунё ва охиратро мутаваҷҷеҳ инсон мекунад. Оё дучори ғам шудаӣ? Оё дучори мушкилот шудаӣ? Оё машғулиятҳо ва мусибатҳои дунё туро азият мекунад? Оё воқеан дар зиндагият маъюс шудаӣ? Аз намозат муҳофизат кун. Ҳаргоҳ барои Расули Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам дар амри парешонӣ ва мушкиле пеш меомад, ба намоз паноҳ мебурд. Лаззатбахштарин, зеботарин ва латифтарин лаҳзоти зиндагии дунё замоне аст, ки сар ба саҷда ниҳода ва ба Парвардигор тақарруб меҷӯӣ. Расули Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам мефармояд: наздиктарин ҳолат миёни банда ва Парвардигори Мутаол замони саҷда аст. Ай касе ки гирифтори гуноҳонӣ, ай касе ки мехоҳӣ аз шарри гуноҳон наҷот ёбӣ, ба намоз паноҳ бибар, ба намоз паноҳ бибар. Ҳамоно намоз аз корҳои зишт ва нописанд боз медорад. Медонӣ, Худованди Мутаол дар ин дунё туро ба чӣ чизе фармон додааст? وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة. بعد از توحید و намоз را برپا دارند و زکات را بپردازند و این است آیین راست و مستقیم. نماز از بزرگترین اسباب جلب رزق است. خداوند متعال در این مورد می‌فرماید: وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك. ما به شما روزی می‌دهیم. تا بدانی که یکی از بزرگترین اسباب جلب روزی و دفع فقر نماز است. تا کی میخواهی به بینمازیت ادامه دهی؟ از کجا میدانی که تا پایان این بسته تصویری زنده میمانی؟ عمر انسان ناپایدار است. نماز بخوان، ارتباط جدید میان خود و پروردگارت برقرار کن، توبه کن توسط کلید نماز. خداوند متعال میفرماید: فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. آنها نماز را ضایع کردند. آن را ترک نکردند، اما از وقت آن به تأخیر انداختند. آن را به تأخیر انداختند. غی یک وادی عمیق در جهنم است که بوی بسیار بد دارد و بسیار جای ناپاک است که جهنمیان را وارد آن می کنند و تمام وادی های جهنم از شدت حرارت این وادی پناه می برند. این عذاب برای کسی است که نماز را از وقت آن به تأخیر اندازد. حال چه فکر می کنی در مورد عذاب کسی که آن را ترک کند؟ عزیز من، این پیام برای کسی است که قلب سلیم داشته یا گوش شنوا دارند. پندی است: به نماز بازگرد و خواهی دید که در زندگیت چه تغییرات اساسی پیش خواهد آمد. پروردگارا، ابلاغ کردم. پروردگارا، شاهد باش. پروردگارا، تمام کسانی که در امر تولید این بسته تصویری شرکت داشتند و کسانی که به نشر آن میپردازند، در روز قیامت شفیع همگی ما قرار بده یا رب العالمین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.